пас аз каме таназзул синамои фаронса мавқеи худро ки дар охири асри гузашта аз даст дода буд дубора барқарор мекунад. дар париж ширкатҳои хеле бузурги филмсозӣ мавҷуданд ки 100 сола таърих доранд. аммо имрӯз мо дар бахши филмофарон дар бораи яке аз оғозҳои дурахшон ширкати синамогароии Европа Corporation ба шумо маълумот хоҳем дод ки номи он бо Люк Бессон, коргардон, сценариянавис ва продюсери олидараҷа пайванд дорад. гарчанде Европа Corporation расман дар соли 2000 таъсис ёфта бошад ҳам, таърихи онро бояд аз соли 1985 оғоз намоем, вақте ки Люк Бессон ва Пьер Ангеле Пажам дар майдони сабти филми метро вохӯрданд. мулоқоти тасодуфӣ ки дар натиҷа муносибатҳои тӯлонӣ ва бениҳоят пурсамарро ба бор овард, аз он оғоз ёфт ки Бессон нақши хурдеро дар филм барои дӯсти наваш ҷудо кард. Бессон ба шарики ояндаи худ якчанд идеяро оид ба лоиҳаҳои ояндаи худ мубодила намуд. Ле Пажам бошад дар навбати худ дар бораи идеяаш оид ба стратегияи таблиғи филмҳои дурахшони коргардони ҷавон ки дар оянда дастаи муттаҳидеро ба вуҷуд овард нақл намуд. шарикӣ то соли 1999 идома ёфт. дар ин муддат шарикон Бессон ва Ле Пажам якчанд филми фавқулода пурсамар ба монанди Ҷарии кабуд, номи он Никита буд, Леон, унсури панҷум ки ҳар кадоми онҳо ҳам баҳои баланди мунаққидон ва ҳам муҳаббати тамошобинонро ба даст оварданд. ҳамкории ғайрирасмии шарикон бо муваффақиятона то соли 1999 идома ёфт. соли 2000 ширкати Europa Corporation расман аз тарафи шарикон Люк Бессон ва Ле Пажам дар шаҳри Парижи Фаронса таъсис ёфт. саҳми асосии Europa Corporation нав таъсис шуда дар масъакаи олидараҷаи таксӣ хеле баланд мебошад. соли 2001 Люк Бессон ба маънои аслӣ ба пешравиҳои бузурге ноил гардид ки роҳи ояндаи ширкатро ба дунёи филмофарӣ раҳнамо сохт. Европа Corporation дар муддати кӯтоҳ ба яке аз ширкатҳои дӯстдоштаи на танҳо фаронсавиҳо, балки тамоми ҷаҳон табдил ёфт. аммо ҳамаи инҳо танҳо қадамҳое буданд ба сӯи муваффақиятҳои боз ҳам бузургтар. дар соли 2002 филми Боркаш бо ҳунармандии Стетхем ва коргардонии Луис Летере ёвари дигари Бессон аз замони филми Жанна ба экран мебарояд ва зуд ба як филми сердаромаду машҳури ширкат табдил меёбад. дар солҳои минбаъда Европа Corporation сабти филмҳои навро идома медиҳад. ҳосили хунин, ноҳияи 13 ба касе нагӯед, револвер, дарахти ҳаёт бо асрор ва ниҳоят Онгбак бо ҳунармандии Тони Ҷаҳ ки тасмим гирифта буд мустақилона Онгбакро ба саҳна гузорад, аз ҷумлаи филмҳое ҳастанд ки ба ситораҳои ширкат табдил ёфтанд. Люк Бессон бо чунин уқёнуси дурахшон дар Ҳолливуд ҷасурона ворид гардид. Минбаъд филмҳои сердаромади Боркаш 2 дар соли 2005 ва Ду гаравгон дар солҳои 2009 ва 2012 маъруфияти ширкатро боз ҳам ба авҷи аъло расониданд. ситораҳои сатҳи баланди Фаронса аз ҷумла Морган Фриман, Ҷон Малкович, Лиам Нилсон, Мадонна, Роберт Де Ниро, Ҷим Керри бо камоли майл дар майдони сабти Европа Corporation навурбардорӣ мекунанд. имрӯзҳо қароргоҳи ширкат дар шаҳри Парижи Фаронса воқеъ буда, директори генералияш аз соли 2008 Жан Жулиан Бароне мебошад. Европа Corporation дар хазинаи тиллоияш якчанд филмҳои арзанда аз ҷумла Такси, Гаравгон, Боркаш, Артур ва минипутҳоро дорад ки ҳамасола фоидаи мӯътадил дар ҳаҷми миллионҳо доллар ба даст меоранд.